Салом алейкум, хуш омада ба канали Touch Crypto. Надеюсь, ҳама каса сиҳату саломатен. Темаи имрӯзаи мо нашуд як проект ба номи Watch to Earn мешавад. Ман сайташ дабурам. Ми сайти ҳами проектай. Да криптовалюта пастаяна ягон тренди нав пайдо мешавад. Агар ҳами трендода успех кунӣ началаш да дрои, ҳама вақт пили зур да началаи проектай. Например, пеш буд тренди Play to Earn, яъне бозӣ ки пул кор кун. Баъд биромад тренди Work to Earn, яъне раб гард, сум кор кард. Ҳамаи одамое ки началада да ҳами проектҳо омодагӣ буданд, суми нағз кор карданд ва данный момент ҳами Watch to Earn я тренди навай да криптовалюта ҳозир уқа популярни нестай, дер шидагиам нестай. Агар нафарам ки бига ки уже может дер шидагия, не, и пока стадияи аввалай, бо плюс як хубии дигае ки бозорам ҳозир да поён ғалтидагиай, яъне уқа одам да ҳами чиз инвестира доли кардагӣ нест. Ба проект худаш проекти свежиай. Иҷада целиш чиай? Медрои да YouTube видеора тамошо мекунӣ, ай ҳами просмотрҳои кардагӣ сум кор мекунӣ. И проект дорад дута монетка. Якум монеткаш Xcat Network-ай, данный момент нархаш $1.37 ва дуюм монеткаш и Xcat Network Play. Иш боша 7 центай. Общее количество монеткаш 570 миллионай. Неким да циркуляция да дрни бозор боша 225 миллион монета. Маркет кейпш $16 миллион. $16 миллион да криптовалюта и бениҳоят суми камай, бениҳоят. Ҳамиҷа уже одаме ки агар экономикаро мефаҳма, одаме ки криптовалютаро мефаҳма, уже маълуме ки да ҳами криптовалюта можно ҳай сум кор кардан да ҳами проектоист. Дуюм монеткашам то же самое. Монеткаш общий 200 миллионай, почти ҳамаи монеткаш да дрни бозорай и бениҳоят хубай ва капитализатсияш 60 миллионакай. Иам ҳичяй. Ҳар як проектое ҳаст ки бигем уқа проекти хуб нестанд. 200-300 миллион капитализация доранд, 200-300 миллион суммаи да дрни проектҳо. Ва и проект боша бениҳоят проекти хубай оянда дорад ба фикри ман и лични мненияи ман бародаро. Барое ки ман да дриж дромадам, хондам, изучат кардам, ман да бениҳоят проект маъқул шуд. Ман фикр мекунам ки ҳами монетка спокойно $13 шава, иш боша даже то $1 метавонад бихеза, яъне уже 10x зиёдай. Да и проект ки инвестиция кардагиай да ҳами проект MrBeats қатъи инами номуш камтар хандоварай. нигоҳ кунед ки MrBeats 62 миллион фолловер дорад дар YouTube, ки асариш боша 22 миллион. Шумо худо медонед ки ҳозир ҳами дунёи бигем хайп ютуберо ҳамиё пеш мебаранд, нашуд финанс сум кор кардан. И дикас ай ҷиҳати реклама, ай ҷиҳати контент, нигоҳ кунед ки 62 миллион мисол фолловер дора иш 22 миллион. Общий 84 миллион подписчик доранд ҳар диш. И уже я аудиторияи калонай бигем ва ё спокойно и проекта зур пеш бурда метавонанд, барое ки и проект именно барои худшонам выгоднияй, барое ки просмотрҳои ютуберо зиёд мешавад ва пулкоркуниам зиёд мешавад. Яъне ҳам зритель да ё я хеле кардагиам ки ҷалб кардагиам ки медрои тамошо мекунӣ, сум кор мекунӣ, ҳам ё худшон миллион кор мекунанд ай рӯи и тема. Так да и проект
чӣ хел регистратсия кардан мумкин аст? Барои регистратсия кардан ҳаракат кунед ки через CoinMarketCap дроен ва CoinMarketCap-да шумо кликат мекунед, шуморо дар официални вебсайташ мепартова. Вақте ягон проекти нағз меброя, бисёри мошеннико старатсия мекунанд ранги ҳамин сайт бисозанд монанди ҳамин. Ту медрои агар ай пеши худат нависи xcat мисол network.com ягон чи ва ягон ҳарфаки лишни добавит мекунад дар уҷа, ту медрои ягон вообще дига сайта регистратсия кардасти сум пункта медрори дига ягон кор кардан наметавонӣ. Барои ҳамқа ҳаракат кунед ки через CoinMarketCap дроед. Дар таи видео именно ссилкаи ҳамин сайта, мисол оригинални ссилкаи худшай, метавонед осонтар через ҳамин ссилка дроед. Барои регистратсия кардани ҳамин сайт программаша скачат кардан дар кора, данный момент через Google Chrome меша ҳамин кора кардан или Play Store. Одамое ки Android доранд ва ёро метавонанд ҳамин программаро айдирни Play Store доранд скачат кунанд. Ма ба компютер мекунам имрӯз. И принципаш ба телефонам ҳамин аст. Чӣ хеле ки ма шумода нишон медиҳем, ҳамин кора дар телефонам кунед, як хеле мисол ягон фарқият надорад. Баъд iOS да ма дар бораш хондум, скоро iOS да меброя, данный момент нест. Вообще iOS камтарак геморрой не, бисёр контрол мекуна, нигоҳ мекуна, документатсияшам бисёр. Ман лично худам ҳамин программаи CryptoLinkersa сохтагием. Вақте ки мо да Android партофтем, моро тест қабул кардам. Но да iOS до сих пор мо рафтестай процедурае ки ҳамин программа да iOS буброяд. Так, мо ҳозир через Google Chrome скачат мекунем. Инҷа да установита меҷиқем. Так. Пайдо шуд уже да инҷа. Меҷиқем дар кнопкачаи расширения. Закрепить мекунем, чтобы ҳама вақт видно боша. Уже метавонем инҷа буброем. Як бор дар болои ҳамин значоки программа меҷиқем. Start now. Логин намекунему, sign up мекунем. Sign up яъне регистратсия. Инҷа да полни информациятонро нависем. Мейл, почтамона менависем. Ягон хеле юзернейм хитомда придумат кунем. Ма Raj Crypto мекунем ша. Crypto. Пароль придумат мекунем. Старатсия кунем ки ҳамин даниётона ба да як ҷо ҳатман нависем. И бениҳоят муҳиме, барое ки шояд шумо ба компютер мекунен, яке выход мешава, баъд логин даётон нестай, наметавонем омадан, қин мешавад да. Старатсия кунем лучше ки сохранит кунем ҳама вақт. Мисол ҳамин юзернеймтона қатъи паролтон ҳатман да як ҷо нависем. Меҷиқем регистратсия. Мода ҳозир бояд код биёя да почтамон. ҳамин кода да инҷа мезанем, чтобы хумона верификатсия кунем. Тамом, мо верификатсияро гузаштем, мо уже ҳамин кошелёка кушодем. Так, следующий шаг, мода чӣ дар кора? Мода да инҷа сум довардан дар кора. Инҷа дора wallet, яъне кошелёк. Меҷиқем, мебинем ки ҳамин қанамуд види платежа ё қабул доранд. Но ай ҳама выгодит низ BNB ай. Через Binance сразу метавонен партовен. Меҷиқем BNB, меҷиқем депозит. Депозит BNB ба карта қатъи ҳам мешавад. Одамое ки мехоҳен через мисол карта сум партовен прямояи карточкаотон, метавонен через карта партовен. Но ма через Binance мепартом.
Так, депозит BNB мекунем. Инҷода хали QR код меброя. Ҳозир ба телефонам нишонтон метиҳам. Так, ман дар дирини Binance одамое ки BNB дорем, дирини BNB медроем. Инҷа дастай вывод. Меҷиқем вывод, отправить через криптосеть. Баъд ай тарафи дасти рост ҷои сканировать. Меҷиқем амира. Мебиём кошелёкмон. Сканировать мекунем кошелёка. Як бор проверка мекунем ҳами адреса, что правильное или неправильное. Да, правильно. Инҷода сумматона выбирать мекунем. Ай ҳама NFT арзонаш дар ҳамин сайт $177 или $178 но шумо стараться кунен $200 дорен, барое ки уҷада комиссия мегира, баъд уҷада бисёр корҳои дигарам мешава, када кроми NFT харидан дар кортон мешава. Лучше гирен для начала сразу камтарак зиёдтарак дорен. Меҷиқам Max вывод. И дар любой монетае ки шумо сум рӯй мекуне, шуморо пешакӣ предупреждать мекунам ки типа вдруг агар ҳамин мошенник боша, согласиться мекунен или не, и просто формально подтвердить мекунем. Так, ман ҳозир кодома мезанам. Всё, рӯй кардам сумма. Ака ждат мекунем дар инҷа ки чтобы сумми мо дар кошелёкмон биёяд. Пас зиёд вақт намегирад. Earning rewards on YouTube could not be more simple. While watching this very video, you will инструкция бигем. Аввалш да пайдо мешавад, ҳамаша чизе ки меброяд када мегирем. Next мега чизе мегирем. Так, чӣ хеле ки мебинем BNB-ои ма омадак. Медроем play. Так, ана инҷада мо да верификатсиони код дар корай. Бе код инҷада бигем намешавад дальше рафта. Ту бояд через код хата верификатсия кунӣ. Кода да поён да таи видео мемонам. Шумо метавонед ба ҳамин код баъд роем верификатсия кунем. Так, ҳозир кода мезанем. Вроде правильно. Так. Всё, мо полностью регистрация кардем. Инҷа ҳамаи чизошда next кардем мегирем и просто мефаҳмонад ки иш чия. Барои видеоро тамошо кунем, ай ҳамун просмотр сум кор кунем, мо да ботаник дар корай. Ботаник чӣ хеле ки гуфтам, нархаш ҳар хел сар мешава. Ай ҳама арзонаш ҳозир мебинем. Ай ҳама арзонаш $173 будай. Так, инҷада ҳаст 514. баъд иш чанд? Инҷа $1500. $2500 ва $7000. маънои и чия? Чӣ қадар агар мо кейси, например, калон ҳӯй кунем, мо да ҳамон қадар ботаники бақувват метия, что левелиш калонай, чӣ қадар левели вай калон боша, ҳамон қадар зиёд сум кор карда мешава. Агар шумо аями майдаакиш сар кунен, вақте ки шумо просмотр мекунен, ҳамунҷа монетка ҷамъ мекунен, монеткотона ҷамъ кунен,
баъд зиёд кишид монеткаро мефурӯшӣ, ҳами батани кира ки шумо например да $173 ҳуй мекунен, ваям метавонед шумо буфурӯшен, мисол ҳамаи пула якҷоя карда, баъд уже оҳиста оҳиста левели боло равен. Одамое ки например сум доранд, метавонен сразу батане ки қимат харен, уже сразу например пули калон кор кунем. Так, мо дорем 5 BNB. Меҷиқем. Ин худаш як хубӣ дорад ки BNB-ҳои шуморо автоматически да ҳами монеткаҳо алиш мекунад, свапат мекунад, ин свап. Меҷиқем, конфирм мекунем. ждат мекунем, оз дани момент чиз рафтестай. Swap кардестай монетаи мора, BNB мора ба монеткаҳои ҳами Xcard Network ва Xcard Network Play ба ҳамиҳо алиш мекунад. вообще кошелёкаш мада рости гап маъқул шуд, кор куниш ҳама чиз чотки. чихеле ки мебинем монеткаҳо инҷода пайдо шуданд. Бо як бор дига дар болои меҷиқем, open меҷиқем. И ждат мекунем ози мода генерировать кардестай чихели чиз меғалтад, чихели ботаник меғалтад. Чӣ қадар левелиш боло боша, ҳамон қадар гемаи просмотр мо зиёд сум кор мекунем. инамҷа и параметрои ҳами ботаники моай скорост, удача, стамина, мисол ҳамаи чизошай бигем параметроша. Чӣ қадар ё боло бошанд, ҳамон қа боти мо мода, то есть бот мегум роботи мо. ай Counter Strike бозӣ кунӣ, яку калима бот шидаи. Так. Ози мебинем чӣ намуд ботаник меғалтад. левели 14 ғалтед, нормалияи. Так, назад мерем. Майнордзда мебинем ботаникҳои худмона. Activate мекунем ша. Меҷиқем, accept. 5 видео ма метавонам тамошо кардан. бо агар левели и болотар боша, где-то 30 левел бигем боша, метавонен дар як рӯз 5 видео не 6 видео нигоҳ кунед. яъне ҳар як видеое ки зиёд нигоҳ мекунед, ҳамон қадр зиёд сум мегиред. инҷа да бо ин хеле кимш хеле батло дора, но вали дани момент ю ишдаги нестай и функцияш в разработке рафтестай. Так, ботаники ма тайёрай. анак мо play да меҷиқем. инҷа да канало ҳастай. забони русӣ хоҳен вибират мекунен кадом канала мехоҳен видеоша тамошо кунен, ва забони англисӣ ҳаста, италианский. ман вибират мекунам англисӣ. баъд инҷа да метавонен чӣ намуд соҳада мехоҳен например тамошо кунен. ба кстати ини ма спорт будай. ҳами ботаники ма чизиш асосиш бигем спорт будай. ман вибират мекунам тогда спорт. А так фарқ надорад, метавонӣ любойча нигоҳ кунӣ, даже спорт ҳам боша, то метавонӣ мюзик нигоҳ кунӣ или ягон чизи дигар. но ман вибират мекунам спорт. так, чӣ тамошо кунем дар инҷа? Fulham. давайте медроем Fulham. видеоро тамошо мекунем. стараться кунем ки минуташ кам боша. чӣ қадр минуташ кам боша, ҳамон қадр хуба. тез видеоро тамошо мекунӣ, тез сума мегирӣ бигем.
барое ки иҷада фарқ надора минути зиёда минути камай ту по-любому мегири ҳамун нигоҳ кунед видеоро мо сар Well, кардем. Adama, welcome to the club. This transfer Ije seemed to Yoshi. come a little bit out of the blue. How quick has the process been in terms of getting you here? Yeah, it's been fast. I think just nice opportunity. Happy to be here. Fulham, and for sure I will score with Fulham. I'm ready, I'm happy to be here, grateful to be here, and hungry, and I'm just waiting to start when the gaffer in. Perfect. Well, we wish you all the best. Thank you very much. Так, чихеле ки мебинем мада 24 монетка додан, $1 75 цент. Хорошо. Короче, 5 видеоро нигоҳ кардем. Баъди видео дальше драни ҳами проекта кофтум да такой степени рости гап интересни буд ки хов кардагӣ нестем. То ҳозира да драни ҳами проект будум. Бениҳоят чизои бисёрша фаҳмидум, что к чему. Короче, оказывается, ҳами боти ки бигем мо дорем, вақте ки 5 видеоро нигоҳ мекунад и вайрон мешавад, ира бо сос кардан дар кора. Носос карданаш проблема нест бигем. Короче, агар допустим мо да дрини плей бошем, болак да меджиқем, поён меоем, репейр ҳастай, репейр яъне сос кардан, меджиқем да репейр. Так, барои репейр кардан 30 монеткаи плей қатӣ озиш кунӣ. Бо як бори дигар меджиқем, ждард мекунем. Ира мо бояд ҳатман сос кунем, оказывается, баъди ҳар як 5 видеое ки ин модда пул кор мекуна и вайрон мешава, барои чтобы дуюм бора баъди 24 соат чтобы бо кор куна, мо ира бояд сос кунем. Бо як бори дига меджиқем, репейр наом мекунем. Тамом, бигем сос шуд, мега 1-2 минути дига дар кора мода ки полни ира личени кунам. чихеле ки мебинем ба тани ки мо сос шид 5 дона видео тамошо кунем. Бо ҳуйшид ма ҳозир метавонам ки бо 5 донаи дига видео тамошо кунам, бо 116 монеткаи дига ҷамъ кунам. Дар ин проект на танҳо бо ҳами боти ки мо дорем, то есть батани ки мо дорем, на танҳо ба ҳами батаник сум кор карда мешавад. Иҷада як роҳи дигаш ҳастай, закладкаи fan tokens медроем. Иҷада чихеле ки мебинем яйцо ҳастай. Вақте ки мо нав регистратсия мекунем, мо да инҷа x медроем, яъне яйцо. И якум яйцора любой одаме ки регистратсия мекуна якум и подаркай. чихеле ки мебинем вақти иш 4 рӯзу 16 соат, но 5 рӯзай. Дуюм яйцо 6 рӯзай, 2 моҳай. Ира ма харидам. Аҳамиятен дар ин ҷаш x дора. Earning power, яъне силаи вознаграждениётон 50 маротиба зиёд мешавад. И отдельни ҷода шумо метавонем монета ҷамъ кунем. Медроем rewards медроем. баъд дар ин ҷа ҳастай view ҷада меджиқем. чихеле ки мебинем дар ин ҷа данный момент 7 канал ҳастай ва ҳами 7 канал бигем монетои худшона доранд. аввали видеода даётон боша, ма гуфтам ки ба ҳами роҳорам мешавад роварда. Оказывается, и проекти ҳар як блогери ютуберое ки мисол худшон да канал кардагианд, қатъи ҳами проекти X-Cat контракт доранд ё монеткои худшона доранд. Вақте ки мо например медроем
дар ҳамиҷа меҷиқем ягон видеоро мехоҳем тамошо кунем. Например, ман обши 10 видео нигоҳ кунам, баъди 10 видео ман монеткаи ҳамира мегирам, баъдан метавонам дар ҷои swap дром, мисол ба BNB ёки Xcard ёки Xcard Play ёки BNB ҳамин монеткаро иваз кунам. Ирам бигем як намуд дополнительный бо роҳи сумкоркунишай. И фишкашам гуфтам гапо бениҳоят фишкаи тенҷ, яъне дополнительный доход, да, бигем ҳамиша. В целом проекти дастойный, проект реально омада маъқул шуд. Ай ҷиҳати коркунии программаш, ай ҷиҳати вообще задумка, ай ҳама тараф омада проект бениҳоят маъқул шуд. Дар комментария нависем чӣ фикр доред нашуд и проект, маъқул шуд, маъқул нашуд, вообще задумкашон хубай, безебай. ҳатман нависен, бениҳоят интересно меша. Ва агар дар вақти регистратсия ягон мушкилӣ омад, ягон проблема шуд, натонистен, дар инстаграми ман нависен CryptoLinkers, ҳатман ёрдамтон метиҳем. Но надеюсь ки ҳамин видеода ҳамаша чотка фаҳмондумтона ва бе ягон проблема регистратсияро мегзарен. То видеои ояндаро бародаро дар паноҳи худо бошен. Салому алайкум.